Ассалому алайкум, тамошобинони канали Маъмур Азия. Хуш омадем ба канали мо. Имрӯз мо боз ҳам қарор дорем дар ноҳияи Абдурахмони Ҷомӣ, собиқ ном Кӯйбеш, хонадоне, яъне дар фермачаи Ҳоҷи Муродалӣ. Партияи нав говҳои гусаладор ва говҳои буғз омадагиа бардоро. 8 саргови гусаладори ҷӯшоай, манаи гусалош. Хоб 3 сари дига буғзои наздик сари сина. Ҳозир дар давоми видео маълумоти ҳамин говҳоро ба шуморо метем. Кадом гоҳ ки маъқул шид рақамҳо дар рӯи экран мешавад. Телефон, WhatsApp 24/7 кор мекунад. Скриншотшо рӯӣ мекунену савдошо карда мегирен. Мақсадам гӯва скриншот кардам дар партиям WhatsApp мадам айсе бу муомилаша гап баъд бародаро ин видеоро ҳатман ба касоне ки дилнияти говҳои хуб харидорӣ карданӣ ҳастанд ҳавоида роӣ кунед. Дар моҳи Рамазон якчи нимчи шир бихӯранд. лайкҳо ёд набурояд, видео маъқул шавад, набоша мо наворо сар мекунем. ҳоҷӣ, ассалому алайкум ва раҳматуллоҳ. бародарони азиз, тамошобинони меҳрубон, моҳи шарифи Рамазон ба ҳаматон муборак шава. Бигзор Парвардигори меҳрубон тавфиқи бандагӣ насиб мегардад ва ин моҳи шарифи Рамазон ба пуррагӣ чӣ рӯза бидорем. Хоб Маъмурҷон, маълумотиро мо ин дута буғзакҳои сари сина якояд реҷа клетка аҳми сар бикунем бисёр хуб мешавад. хоб дӯстон, анаи дута говҳои карпачча буғзи наздик сари сина барои молкунӣ. Хиди дарости гов набес ки ҳардушам карпачча. Ана сина кардагӣ тайёр. Ина қарибтар карда нишон метем бо. Ҳайки биёр ҳамиш. Бо истар ҳайкада биёр. Инем ҳайки биёр, ҳамиша биёр бо вайша биёр. ҳамия биёр. Мумкин ягон рӯз мондагиага ки маъмул. Ҳайёр. Мана бародаро. Ҳайк. Моли тоза. Ҳолоҷро якимзой. Дандон шомо бикунем. Я дар 3 рӯз мондагиада мумкин зоиданша. Ки иша биёра. Ҳайк. Мана ишам хушру тамошо кунем бародаро. Молҳо ба зеб, молҳои хубанд иншоалло. Назана шира. бале шикои карпат мана марҳамат ҳаракат кунед. Я дандонш новӣ бикунам. Агар бикунам бо хубай. Хоб хай стоп кун бо видео дур. Ҳай дандон, ду дандон бародаро. Якум гусала. Тамом қабул. Сар фоиза. Дута дандони калон дора, дига ҳамаш дандонои гусалагӣ шад. Ушам биё. Ушам ам хеле. На бародаро ишам. Ишам ду дандон. Машалло гова ҳар душам. Ҳоҷи нархош. Худованд насибш бикуна. Аҳлиёшам чочушон проект кардаги ҳар чочуш мақсад сар фоиза. Хеле кур неста. Я аҳлишам шон текчо. Ана нархошон иша 21,000 мегем, якшам мезгирем, иша 23,000. Бародаро ин ай нархи гуфтагиш бо арзон мешавад, меша даставка нам мешава. Аки иҷада гуфтем дар наврӯи гузашта ки мақсад ки раҳои дур даставка мешава, ба ҳамун хотир мо як нимчи баландтар мемонем. Бо скидка нам мекунем, бо даставка нам мекунем. Яд нест. Баландам нестан озами молора, яки гили молай худо хоҳад. Касе бигира худованд насибш кунад. Мана аҳлишам ине бародаро. Вай мезана. Вай ганда. Ана ин дӯстони азиз, говҳои рақами 3 буғзи гигант, бурала. Говҳои гибритаи. Ҳоҷӣ маълумотошо теко. Ин буғзи 8 моҳагира пур кардеста. Ана тақрибан як мода мезояд худо хоҳад. Аҳлишам хай аҳлай. Чочош ҳуяй ҳамаш. Барака карагия. Хай на аҳлиша дидесе. Я раҳ бигардон, раҳ гаштаншам нишон битем.
دندونش هم نشون میده. ای دندونش دوستان عزیز سرد. اوزی راه گشتنش هم میبینی. راه بگم. همه برادرها راه گشتنش. ماشاءالله گواه. برا قبر گوی ذاتی با قوت. با خاطر هم خیلی ذاتو لایکورا میمونیم برادرها. اوجی نرخش. 37,000 همین را گفته که مامو. اوش دیگه همش از 30 پایان نرخش زایدگی. 37,000 سامانی معمولا دستافکا دورا. Bu bandış. خریدارو حرکت کنیم فقط. یک دانه Bu bandış. گوی کلونه. خب سر میکنیم گوهای جوشورا یعنی گوهای گوسالادور. Ayım tarafı. Şuruş pastara ki taraf ayım taraf sarkını. گوسالاشا قچا Bu گفتیم. kaça bu kaça. گوسالاش بو قچا. ما فکرم که یکم گوسالاش مولاما. نه شاگ میتوا. Yakın جینا اولی. خوز علوم کنه با جوشیدنش هم نشون میده. ماکینه‌اش برادرو. ساتفویزا. Şid bigi bu cuşak. دوستان نه جوشیدن شای. اهمیت این گو یکم گوسالاشه. انشالله که اهلا ساتفویزا. Bu dişam. Az önce bu دو تا قفوشا. Video droz bad میشه بعد مردم از زورش میاد تماشا کردن. هر چی çıkılırsa kor میکنه. تمام. اهلیش اهلای. انا دندونش برادر. Oy dandon da kafamda bده. خلاصه اختم. Ne dandon kafamdagi نیست ولی آخی برای هم گفتم که اینا خلاصه شبران ولی یگان تا دندان کلام کفوندگی نیست. دوستان عزیز راه گشتنش ببینید. ولی Kusal şab bar peş bar. گوسالاگا وایده دیدن اختون یگان تا ولی دندان کفوندگی Dandon نیست. kafamdagi nebde. O maaş edildi dandon kafamdagi bitku. İyi vapşe. سات بقچه که گوسالاش بقچه. اش. اینا گوسالا داخل. اینا رفتیم برادر با. ای برش تماشا کنیم. Yo bas çek. ساتفویزا گو یوشک نرخش یگان تاقتی اجویا. O ikati. تمام. معلوماتی هر دوش میتیم با نرخشو گام میزنیم. او منای گوی رقمی 2 ای جوشو. obşi بگیم خیلی گوی رقمی 5 ای. گوی جوشو. Cuşuru alohiden rakam munim naqsar میشه. دیم شای. Ana برای بغوز همی 3 تا هستای و اصونه که 2 تا داری کلیتکه میگن مردمو. Ana یک تای کلون. 3 نقطه ای را رقم مونیم برای اصون تر شدنی کنیم. Tamam. Значит گوی رقمی 2 میشه. گوسالاش نر بود مودا. Moda. گوسالاش مودا. نه بجوش کی جوش. دیدنشو دیده است. نه جوشیدنش 2 تای پیش. نگاه کن. ساتفویزانه 2 تای قفوش. Azam John خیلی دست شیسته است یا یاد گرفته گوش خرید. Ana خیلی جوشیده یا گوسالا da metیم. نورده که هر یک کدوم سینه‌اش شوشته توزه کرده و جوشیده رفتم گیری وقت میره. تمام قبول. آره واقعا انشالله که یاشاویز دندونش میبینی. بالاتر برای Azam John. آنهای دندونش برادر. Tamam bas. دندونش ساتفوی شید قبول. را. دوستان آنهای راه گشتنش. ای قفوش تماشا کنیم روزی گردونده میاره با ای بر میبینی. گوسالاش هم موده گفتیم. اهمیت تیم برادر. خالت سینه‌شو پیش بر قفو میون درازیش همه طرفه تماشا کنیم. دندونش دیدیم. بندش میشود. کی جون؟ Azam John. شریف جون bu بندش برای ویدیو دروزی بد نشود. خب نرخش 2 تا اجویا گفتیم. این قطعی هر چی یک جویا. چنده اوجی؟ 20,500. 20,500. معامله دستافکا. گوی رقمی 3. ای جوشو رقم 3. گوسالاش با قچه. گوسالاش با قچه. باز علوم میکنه جوشیدنش هم میبینیم از این. این نازویده درست. 4 کنجا گو دست. 2 روزه گوسالا دارم. برای مولکنو بهترین واریانت هم. دوستان عزیز آنهای جوشیدنش 2 تای پیش. بودت شبوش ساتفویزا. آنها 2 تای قفوش. مقصدی من در ویدیو دروزی بد نشیدنم. بیا کفایه.
اینا با Анаи дандоношай бародаро بر 100%. Кубин данони гусалагӣ дора? На бараш. Дора ба фирма? Ё не? خیلی بکوی یکی میو Мумкин миёй, не ки гов نداره дандонош 100%. 4 кунҷа гови ёш. Гуфтем рагаштанош. سرشتی ازم جون Гови сия гусалашам ҳам хел қашқа. Гусалаша бухача гуфтем, а? بخچک Гусалаш бухача. 4 кунҷа молай бародаро, хеле средни мол да, не калон не, хеле гови средни, иншалло ки дидем маъқул мешавад. Хоҳишмандо касе имконияти омодан дора ина کیلوشان بلند пеш бибинем. نمیمونه واسه کیلوشون هم صبور مونده است ان شاء الله ایشان با صبور میمونه bu bandış ki azam جون bu bandış Ана бухачаш. Нарши худиш тоқа я? Ё муташкати яҷоя? ne katiba yacıyor Katiba, katik o tamam. karpati barış yacıyor her şey Тамом, ҳар душа маълумотошро метавонем ба нархоша гап мезанем. Гови рақами 4. Гусалаш мода гуфтем, а? ها Гусалаш мода. Балечкои карпат мана ҳаракат кунем. alışk بگیرش گوشتار Ина рафтем ҷӯшиданош. Гитаи пеш. بود سویش آبجوش Ина буд дитаи дигар. بیا Мақсад بس ҳамаша دندون شو که бо чашми хутон бинен да. Ино ҳамаш проверка кардагиаю. Анаи дандоношай бародаро. Шид қабул. Тамом. 100%. Ина рафтем рагаштанош. Гусалаша мода гуфтем. bak baka geldi Шуро ҳамияти наи таи гардана бинед хел моли базеба. Балешкои карпат намарҳамат. بیا Ина. Ай баршам ина тамошо кунем. bak baka geldi çocuk kafası kalaş bazı vermiş onu خدا نصیب کنه کسی نگیری Ҳоҷи нархош. Ям дута як хел нарх. ها این هر یک 21000 bu muamele داره 21000 Муомила даставка. даставкашам آه ҳаст. انا چی را گفتن بدیم یادم اومده کی مامو جان تو همین نوار چی نوار کسی چی گویی کسی همه سوالش دیگه رفتگی مقصد کی نمیروز چیسلا 21000 2026 تا امروز همه گوه سوالش دیگه رفتگی همینجا اوسش مردم مقصد که میتونه که سوال بکنن ببینیم این مولو را همین مولو سر کرده ده bu چیه که میپرسیم Гови рақами 5. Мисалаш шӯрак будая? ай буғузо рақами ай чи ай зоидаги рақами 5 Ай гусала доро. Гусалаш нарай мода? Мода. Чақон буда ина ки. Ина рафтем ҷӯшиданош. Дитаи пеш. Ина ҳар чортишам 100% қабул ҳоҷи. Аки дандоноша мебинем. Анаи дандоношай бародаро 100%. بگی راه Бел بیار бори дандон дора. Анаи рагаштанош. Гови рақами 5. Биёша. Гусалашам мода гуфтем бародаро. Я халта синаш хеле калон да Гусалаш иншолло ки гови сершира. سایه فقط روز میخیزه Гусалаш хеле чақон, чиси чолок. Машалло. Анаи худи гов. بر بندش بسه کی Нархш тоқаи аҷоя? ای توقع Тоқа. 23000 مامور جان 30000 сомонӣ آه муомила дорад, даставка дорад. دستافکه داره بله Шуро ҳамият. Гови рақами 6. Гови карпат бародаро. Гусалашам хел нав зоида ина бинем ки почаош ғавз 4 кунҷа иншолло ки оли нофош ғалтидагӣ набудааст.
нарай мода буқача ба фирма Ғаноҷи. қача ғаноҷина мана карпати ғаноҷиндор Поте бигӯ. марҳамат кунем бародаро гови базе Дам хушрӯ. Хушрӯдам ки мегӯм. рафтем ҷӯшиданош сарта камтар хел биди анам хело дигар кунем бародаро ҳам гов базеб ҳам ҷӯшиданош зура ҳам гусалаш зура бале чикои карпатина марҳамат таёс ҳар чортиша дидем Басе азамҷон басе. қабул ина бо чӯшай кунтар бинем андоношай бародаро шит қабул ина рафтем рагаштанош Сулачаш мода гуфтем. бале чикои карпат ина марҳамат гусалаша мода гуфтем ҳозина айбаршам тамошо мекунем ҳозир гови базеб гусалашам базебай чор кунҷа мола паҳмиштам созай почағавсиштам Бубандиш даҷош. нархиш тоқаю ҷиё Тоқа. тоқа 24800 сум. 24800 муомила дастафка дора бародаро Дора. ҳаракат кунем чӯчоша дарози хушрӯай ина рафтем гови рақами 7 гусалаш мода гови сурх гусалаши ҳам базе буданеки говам гови паҳм калговай паҳмай Навзодаги эшо. Алиш бикичӯ. миёндароз ина рафтем ҷӯшиданош дутаи пеш Басча хушрӯ азамҷон. аҳамияти Бо баёш абҷӯш. чӯчош ғавс хушрӯан Чӯчош ҳамаш ҳуя. Аҳлош тай аҳла. қафош Биё басе. қабул анаи дандоношай бародаро шит қабул анаи рагаштанош бародаро анаи гусалачаша мода гуфтем ҳоли нов шиғалтидаги набудааст ишам нав зоидаи мақсад барои молкунӣ бинем бародаро чӣ хел моли базебай машалло говай ина бо айпара тамошо кунем бародаро рагаштаношу дигар ҳама тарафа ира нархш тоқаю ҷиё Тоқа. чанд пул 25000 сум. 25000 сомонӣ муомила дастафка дора Баъд маъмурҷон ин нарха чӣ? Нарха мегӯм. Гова пас базебиша фасо мешави. Нархш ҳамин нарх қиматай. нарх созай Яъне деҳқон бозор мебарад, ахил деҳқон худованд баракаш бита. Мера 30000 35000 мега мемонем ай меҳнатаи савдора ки ба мегирем ачи арзонтар меем ба канал мемонем. о баъзе ҳами тамошобино дар комментари менависанд вақти ҳами нарх монида камкам қати соҳиби мо кашокаш талаб мекунам ҳақ дорам нарх созай барои ҳамқа ман ози хаб кардестам бо нарх созайда мисол ина касоне ки бозорода мегардем я бор хел даромадиамед кунед нархора ҷада чизайда маъмурҷон моро ҳамира мисол харида меёрем яхеша буғуз меёрем чанқа нигоҳ мекунем мезоем мақсад ҳадаф ҳамин меҳнатҳо заҳматҳои мо ягон чи баракат ёфтани зиндагиро пеш бурданай мисол мо намегем ки не ҳама барои мардума не барои ҳам мардум ҳам барои худмона и ҳама тараф мисол мегирем як чи мардум дам сабуктар мемонем ки бишавудам ана насӯзавурам баракат бигира морам як чи сабаби зиндагӣ бишавам бо бародаро худо баракат биёрад ҳами бемало савдо кардам мегем масъалаи муомила мекунем иншаалло масъалаи ана чишам маъмурҷон аҳлиш характериш мисол як бозор мегирем меёрем мора мегирем меёрем ҳафташ гоҳ айдриш мисол як тадаташ проблем намебиёяд ура зарар мекунӣ мефурӯшӣ ба зарар ё мебоқӣ эмда мебандӣ мекишиш мисол и ҳамаш тинҷай проверка кардагия хай гуфта намешад дар ҷа созе рафтау дар хона омада ки характериш ҳалиш кард маъзурат қабул ҳаст дар гуфтагием аки як ҳафта 10 рӯз 20 рӯз пас як моҳ пас занг мезанад хелиш мисол ягон чи масъала қатӣ не ҳамин дар давоми 3-4 рӯз гоҳ худша маълум мекунад ку чӣ камбудие ки дошта боша агар дуруст як
тарафи пилюсаи ҳоҷи амина ки бародаро ин хеле гарантира ҳар кас дода наметавонад. дуа дар хонат қабул мекунӣ бо мебара дар хонат месупора месанҷи 3-4 рӯз баъд яке ягон клип бировар бо возврат мегирад алишкада нешам нав зоидаги оли фалаҳай ин гови ҳаштум буда гои зоидаги ҳаштум гова ахирон гова яъне бо вайшаву ҷӯш азамҷо дидена чӣ хел ҷӯшиданош хеле осон ҷӯшад мана тай қафош бо биё кифоят қабул 100%. гови сирхала гусалаш нар буд мода гусолаш мода ине ки мошалло хушрӯ ая гусолаи хушрӯ зоида аъла зоидаги гибрид меша иншолло анаи дандоношай бародаром на марҳамат шид қабул раҳгаштанша рафтем раҳгаштанош гови сирхала и байни чорчора растаянша бинед чӣ кушоди хушрӯ бародаром иншолло ки гови серширай мошалло айна ки ман нағз насиб буд ки на касе мегирӣ гусалашам сиёҳ алаи хушрӯ базе мода оли новши ғалтидаги нест нав зоидаям мақсад биём та бизгар бира чӯчоша хушрӯ аҳамияти бародаром ҳоҷи нархш 27800 сомон 27800 сомонӣ бародаром бо муомила дастаф каста иншолло ки нархш созай бародаром боз харидорои амед боша муомилаша хушрӯ карда метиҳад шумо бемалол савдоша карда мегирем бо ҳамаи молора маълумотоша додем анаи гусалош буд анаи худи гово касе мегира барака ёба хонаш пури govмол шава як бори дига ҳамадан моҳи шарифи рамазон муборак шава бародаро касе рамазонда шир хӯрдани ҳаракат ҳамиёра як борига чӣ ки ҳамира кишаш буброр бубарам ки оғил бубар як бора ҳамира данавор биёя ози стоп ки барои видео буғзора як бори дига бинем бародаро карпачо ира 21000 гуфтем ку бар и ҳами ягон 3 рӯз мондагӣ да мумкин як рӯз мондагӣ парвардигор медонад ира амрашам аст ози бироварди я рагаштан ша 27000 мондагӣ и буғзам бинем бародаро наздик сеним гуфтема дидандона будан ҳар ду ҳар душ дидандона буд баъд ки маъмурҷон такрор шава як борига гап занем ана мақсад ки касе дар кадом гоҳе маҳбул мешава скриншот карда мада партия ватсапи мада ҳамин номеро да ватсап имо ҳастай скриншот карда партия мо ҷавобша метиҳем масалан баъд зан ҳолато мешава ки связ нестай свет нестай хо ягон ҷое ҳастем ки ана низони мега ӯ ватсап дар мада ки партия баъд мисол связ пайдо шид меомада ма эс дара ответша мегардам муомилаша гап мезанам нархша ана даставкаша ҳама чизша бо маълумоти тозаша метиҳем шид қабул ин тарзи осонии кормо мешавад рақамам кофта намереса агар скриншот кард ки партия ма сразу ответша метавам хайр бозам парвардигор кунем касе мегира баракат биёва ана воқеъ сарбаланду хонаобод бошӣ худованд ҳаматонро нигаҳбон бошад саломат бошем бародаро аз канал дур нашавед